алишер боқиев як чеҳраи хеле номвари гӯштини миллиро мо дарёфтем ки имрӯз андешааш дар бораи гӯштини миллӣ комилан дигар аст. Чӣ таманно дорӣ ва чӣ гуна дидан кардед майдони гӯштингириро? аз майдони гӯштин хеле ҳаловат будем ва ҳамчи тавсия медиҳам ба паҳлавоно ки дар оянд фақат тамрин кардан дар кор, машқ кардан дар кор, тайёрӣ дидан дар кор, то ин ки номи ватани Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд. аз ҷаҳонӣ шудани гӯштин бисёр дар замони шумо набуд? бале, дар замони мо хеле ҳам мушкилтар буд ки мисол баромад кардан дар ҷаҳон хеле ҳам мушкил буд. ҳозир хеле ҳам осон гардидагӣ ба шарофати мана ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки биҳад барои варзишгарон корҳои бисёр омода кардааст ки мақсад роҳ кушодаанд ки ба ҳам варзишгарон осон гашта ки ба дигар давлатҳо рафта баромад кардаист. ва дар хусуси шоҳҷоизаҳо чӣ назар дорӣ ки қадршиносӣ хеле олӣ? бале, дар шоҳҷоизаҳо гуфтанӣ ҳастанд ки хеле ҳам олиҷаноб ки ҳамин хел шоҳҷоизаҳо ташкил карда истоданд, мақсад варзишгаронро ҳавасманд карда